салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯза аст. Анами намуд шарфҳои дубайски Қашқай. Ман чанд бор навор доштам, 200 сомон, 180 сомон буд. Айни ҳол овардаги духтаро савдои хонагиай. Даставка доранд. Нархошон духтаро 160 сомони. Ранги нархҳои пешинанӣ. Ҳозир хеле ай нархҳои пешина арзон. 160 сомон дубайски Қашқай фирмаш. Ина сабзи вай дорад. Торик талхабар мешавад. На ранги салатви бежи дора. Ям шарфай румолай. Иш дигар нархаем хайби. Кадом шем нархаем ра нишонтем. Духтарако даставка доранд. Каси хоҳишманда марҳамат WhatsApp-шон дар экран мемонам. Нависен. Даставка ҳам душанбе дорад, ҳам районда. Чи ҳам расид гами. Баъд духтарако ин намуд шарфҳои необични кам сангак шумо бисёртон кам санг мепурсиден. Нигоҳ кунем як полоса санг дорад тамом. Иёрам чам нархаш? 120 сомони духтаро. Ян фирма чи буд? Вианур. Фирма Вианур буда духтаро. На расветкош беҳад бисёрай. Оригиналай иам дубайске духтаро. Ягон чи намешавад. Качестваш аҷоиб буд хушро. Ноз расветкош мешавад чим бирӯза дорад. Нецвечам хушрувак. Савдои хонагии духтаро бозорда точкана доранд. Фақат даставка катикор мекунанд. Метавонед WhatsApp шумо нависем. На расветкош чизе аста нишон додам. Бо шумо WhatsApp шон да бинависем. Отдельный суратный партия. Шам аҷоиб хушро. Не серишам хушро акай духтарако мекунем.